ҳамин ҳози тамошобино ягон кушодашавӣ бе оформлениёи фасон намегзара. Чӣ кушодашавии тарабхонае, корхонае ё ин ки салону магазину дигарай анамхе орометиҳанд. Пуфакокати, гулокати хоҳен шумо низ барои зодрӯзои кӯдакотон нигоҳ кунед чӣ қадр хушрӯ оформления доранд. Барои азродон бировардани кӯдак, зодрӯз, барои ҷашнҳои хурсандӣ, барои тӯй, барои ҷашни фотиҳаву дигар хоҳен инамхе оформления заказ кунед. Пас инами рақамҳое ки дар рӯи экран ҳаст нависеншона шумода мефаҳмонанд нарх навову дигар ҳам қабо дизайн бисёр доранд. Тамошобино нигоҳ кунед падезодам хушрӯвай, хонаҳои заминакидам хушрӯвай оформлениёшонда гап нест. Шумо нависед бо шумода мефаҳмонанд, суратҳоша мепартоянд. Нигоҳ кунед барои дераждени чӣ хушрӯ беҳад хушрӯвай корошон бинависеншона. Ассалому алайкум дӯстони азиз, созе нағзен саломатиё хуба. Инам хел паплинакои фасона пурсида буден. Ина сер санги хушрӯ ду либосуш 160 сомон. Фақат ду либоси равон мекунем. Мисол шумо метонен 4 та гирен, метонен 6 та гирен. Муҳим он ки аз ду либос боло равон мекунем. Хулас ду либос 160 сомон. Каседа дар кораи духтаро ина боромадагиай метавонед интихоб кунен. Ина нигоҳ кунен охи чӣ хел хушрӯван сангчоша бинем бо чӣ хел зич хушрӯ задагиай. Ду либос 160 сомонӣ. Марамат каседа дар кораи скриншот кунен равон кунен. Дар равакак доставкатон мекунанд. Мана нигоҳ кунен охи аҷоиба гулош ҳамаш новинкаи ҳози ма шумода бо нишон метам. Дигар намудошам мана ду либос 160 сомон. Гулора бинен ҳамаш дубайски паплинакан. Инам хеле сангчо доранд. Сангоша аҳамияти чӣ хел бисёрай. Бо касе ки опту мегира ино бо арзон мешаванд. Ина марамат хоҳишмандо ҳатман муроҷиат кунен. Дар равакак доставщик шумода бурда мерасонанд. Нигоҳ кунен инам ино ҳамаш ду либос ира бинен гила бинен чӣ хел хушрӯвай. Ду либос 160 сомон. Мана беҳад гилакои фасон бисёрай. Кадомеша мегирен инам хел арзон шудагиай. Успед кунен духтаро ду либос 160 сомон. Духтарако паплинои доинги фасон пурсида буден. Нигоҳ кунен доингои ғавси хушрӯ гилои новинка сангчош оригиналай. Нигоҳ кунен сангоша чӣ хел хушрӯ задагиай. Баъд оригиналан. Ина марамат каседа дар корай ду либос 200 сомонай. Марамат касе интихоб карданиай. Ина аз рӯи навор интихоб кунен. Рақамшон ҳаст дар рӯи экран нависен доставкатон мекунанд. гилора бинен аҷоибот гилои хушрӯвай. Баъд доингшам доинги тинкаконес доингои оригинали ғавсай. Духтаракои азиз медонен ду либос кам намекунанд доставка. Фақат ду либос 200 сомон. Марамат игила бинен охи нусхаҳои туркӣ беҳад хушрӯ беҳтарин вариант. Фақат доставка доранд. Барои маълумоти бештар муроҷиат кунен. Ду либос 200 сомон. Ина гилча майдоша бинен чӣ хел хушрӯвай. Муҳим он ки сангчоошон ҳамаш сваровски фасонай. Бо бурдан ай пеш хитон бинен қабул кунен. Ана ёша бинен ин моделёша чӣ хел хушрӯвчаанд. Ҳамаш гили новинка хулас духтаро. Кадом моделе интихоб мекунен, ина кадомеша маъқул мекунен, скриншот кунен, равоншон кунен. Рақамошон аст дар рӯи экран. Дар равакак доставкатон мекунанд. И гилча майдара бинен. Ҳам қами гил хушрӯвай ай пеш намодарода варианти беҳтарин. Духтаракоям бисёрам хеле гили майда мепурсанд. Ина бинен чӣ хел новинкаи фасон. Ишам аҷоибота духтаро. Диден чӣ хел хушрӯвчаанд. И тигрора бинен духтаро чӣ хел хушрӯванд. Италиянкои оригинал марҳамат. Ина гили тигр бисёр мепурсанд. Сангчадор марамат каседа дар корай. Ина гилои фасон нархи як либосош 160 сомон. марамат рақамошон ҳаст дар рӯи экран. Каседа доставка дар корай метонен муроҷиат кунен. Дар равакак бурда шумода доставка мекунанд. Як либос 160 сомонӣ. марамат беҳад интихоби васеъ.